дар вақти намоз хондан фикр мекунам ки касе бо ман суҳбат мекунад, намозамро хато мехонам, вале баъд аз намоз ба дигар кор вақте машғул мешавам, ин гуна намешавам. пеш аз намоз хондан бо тарафи дилам мезанам то ин хел нашавам, ё дуои дурӣ аз шайтонро мекунам, вале бефоида аст. ман чӣ кор кунам устод, чӣ маслиҳат медиҳад? ака васвос ҳамин аст. аммо гӯем ки одам вақте дар даруни намоз медой ё вақте қуръонхонида овоз мекунӣ, бин чӣ қадар шайтон зиёд заҳмат мекаша ки тура мақсад аз ҳамон ибодат фикрта парешон кунад, дар фикрат ҳар хел мисол суханҳову корҳову машғулиятҳоро биёрад, то ту мисол дар даруни намозам ки бошӣ, ширинӣ ҳамон намоза, кайфияти ҳамон намоза ту бурда натонӣ. лекин додари азиз, ҳеҷ вақт ин хел ноумед нашав. ҳамеша мисол вақте шумо дар даруни намоз ки дуромадед, бигзор ҳарчанд васвосам ки кунад, ту намоза ба ҳазури дил хондам. вале бештар додари азиз, ла ҳавла ва ла қуввата илла биллаҳ, ла ҳавла ва ла қуввата илла биллаҳ, ла ҳавла ва ла қуввата илла биллаҳ. ҳамин ҷумлара додари азиз бештар бугӯ, худо хоҳад худо пирӯз мешавад.